дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азиз. Нашри даҳуми барномаи хатсайри бо роҳи дӯстӣ ба қалби Авроосиё аст ки тавассути телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешниҳоди шумо мегардад. бегоҳи рӯзи 45-уми хатсайр ҳайати экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё бо маросими тантанавии истиқбол дар маҳаллаи Чорбоғ вориди пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе гардид. меҳмонон дар маҳаллаи Чорбоғ бо расму оини хоси тоҷикона, бо нуну ширинӣ ва қироати шеърҳои тараннумгари дӯстии халқҳо аз ҷониби намояндагон ва роҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе истиқбол гирифта шуд. роҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таъкид намуданд ки ин сафар на танҳо як ҳодисаи фарҳангӣ, балки як қадами муҳим дар роҳи густариши ҳамкориҳои минтақавӣ мебошад. то ба имрӯз экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё дар давоми 45 рӯз зиёда аз 8000 километрро тай карда аз шаҳрҳои бузурги Федератсияи Россия, Москва, Владимир, Арзамас, Чебоксарӣ, Қазон, Набережный Челны, Уфа, Оренбург, ҷумҳурии Қазоқистон, Актобе, Аралск, Байконур, Қизилорда, Туркистон, Шимкент, Тараз, Алмато, ҷумҳурии Қирғизистон, Қарокул, Бишкек, Ҷалолобод, Ош, ҷумҳурии Ӯзбекистон, Намангон, Тошканд, Самарқанд, Бухоро ва ҷумҳурии Тоҷикистон Исфара, Хуҷанд, Истарафшан, Шаҳристон ва Панҷакен гузашта ниҳоят ба шаҳри Душанбе расид. дар асоси қарори раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аллакай нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе барои дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе ва хотима бахшидани экспедитсияи сафар ба қабли Авроосиё ба тасвиб расид. аз ҷониби сохторҳои дахлдори шаҳрдорӣ аллакай тамоми тадбирҳои дахлдор роҳандозӣ гардидааст. барномаи экспедитсия беш аз 150 ҷаласаи форумҳои илмӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва чорабиниҳои сайёҳии канониро дар бар мегирад. яке аз ҳодисаҳои муҳими ин сафар баргузории нахустин форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ мебошад ки дар шаҳри Душанбе дар ҷанбаси экспедитсия доир хоҳад шуд. дар доираи ин барнома ҳайати экспедитсия то 26 июл аз 11 шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрҳои Хуҷанд, Исфара, Истарафшан, Шаҳристон, Панҷакен, Душанбе, Данғара, Кӯлоб, Бохтар, Норак ва Панҷ дидан хоҳад кард ки ин шумораи бештарин миёни 4 кишвари дигари ишрокдор аст. Я уверена, что самый красивый город впереди – это город Душанбе, потому что мы к нему стремились все 50 с лишним дней нашей экспедиции. Наконец-то мы на финальной точке. Сейчас, конечно, есть такая и усталость, и уже скука по городу, немножечко эмоции притупленные, но все равно очень счастлива, что мы наконец-то прибыли в Душанбе. В Таджикистане нас встречают грандиознее и масштабнее, чем где бы то ни было вообще. Это самые всегда громкие, самые шумные, самые по количеству людей масштабные встречи, самые большие столы. Очень и очень гостеприимный народ. Прям чувствуешь, что тебя здесь реально ждут и рады. ҳадафи асосии экспедитсия аз ҷумла барқарорсозии робитаҳои дӯстӣ миёни шаҳрҳои панҷдавлат ва муаррифии алоқаҳои бародаршаҳрӣ мебошад ки барои рушди ҳамкориҳои судманди минтақавӣ замина мегузорад. ҳар як нақлиёти экспедитсия паёми аз шаҳре ба шаҳри дигар мебарад ки ин рамзи ваҳдати минтақаро таҷассум мекунад. экспедитсия ба 5 шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Душанбе аз Москва, Данғара аз Аралск ва Панҷакен аз Қизилорда паёмҳои дӯстӣ меорад. роҳбарияти шаҳрҳои Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Қазоқистон изҳори хурсандӣ карда омодагии худро барои равобити бародарӣ тавассути ин паёмҳо ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташкилоти маркази байналмилалии ҳамгироии минтақавӣ расониданд. ҳамзамон гурӯҳи эҷодии экспедитсия филми мустанади хатсайри бо роҳи дӯстӣ ба қалби Авроосиёро таҳия менамояд ки моҳи октябри соли 2025 дар яке аз чорабиниҳои сатҳи баланд дар шаҳри Душанбе намоиш дода хоҳад шуд. ин экспедитсия на танҳо роҳи муштараки фарҳангиву тарихӣ, балки ҳамбастагӣ барои ояндаи дурахшони минтақа мебошад ки дӯстиро абадӣ сохта, ҳамкориҳоро дар соҳаҳои гуногун бахусус сайёҳӣ мустаҳкам месозад ва ба наслҳои оянда мероси арзишманди ваҳдати сартосариро ҳадя медорад. рӯзи 46-уми хатсайр дар доираи барномаи экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё ҳайати меҳмонон ба дидор бо мавзеъҳои фарҳангӣ, сайёҳӣ ва санъатии пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе оғоз намуд. барномаи рӯз бо ҷамъомад назди пайкараи Исмоили Сомонӣ шурӯъ шуд ки яке аз рамзҳои таърихиву фарҳангии кишвар ба ҳисоб меравад. дар идома ҳайати экспедитсия дар назди Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ҷиҳати ба вуҷуд овардани пули экологӣ якчанд бех ниҳоли ҳамешасабзи арча шинониданд ки ин ҳамбастагии экологӣ рамзи сарсабзии табиат ва ҳифзи муҳити зистро таҷассум мекунад.
пас аз он меҳмонон аз ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Арвист бозӣ намуданд, ки яке аз корхонаҳои пешқадами саноатии Тоҷикистон аст. Мы приехали на фабрику «Арвис», фабрика по производству махровых халатов и полотенец. Если честно, я под огромным впечатлением. Я рада, что международная экспедиция «Путешествие в сердце Евразии» имеет доступ зайти на производство, да, и увидеть несколько цехов, где производятся полотенца и халаты для многих отелей, многих фитнес-клубов, для целой сети фитнес-клубов. И для меня это прям шок, потому что здесь международные стандарты. Настолько все чистенько, аккуратно, красиво, все сотрудники в форме. Вот, это производит огромное впечатление. Вот, приятно смотреть. Приятно, что нас пустили сюда, то есть посмотреть изнутри. Не каждое производство, да, может похвастаться тем, что есть доступ не только к одному цеху, да, а ко всей фабрике, куда можно зайти, посмотреть, даже потрогать вот те изделия, которые здесь производятся, да, махровые халаты и полотенца. Поэтому мне очень нравится. Я никогда не была на подобных фабриках, но то, что я увидела вот здесь, в Душанбе, Таджикистане, меня впечатлило. Поэтому мы продолжаем двигаться. Международная экспедиция «Путешествие в сердце Евразии», она в Душанбе, только второй день, а столько эмоций. И фабрика, конечно, «Арвис», спасибо огромное за гостеприимство, что открыли свои двери, да, и мы смогли своими глазами увидеть, как здесь производится. То есть нам показали и цистерны, где от 250 килограмм до 1 тонны, да, производят, окрашивают ткани, то есть огромный поток, огромные заказчики, вот, и все это делается здесь, в центре Душанбе, на фабрике. ин бозӣ имконият медиҳад то иштирокдорон бо истеҳсоли маҳсулоти миллӣ ва ҳунарҳои дастии тоҷикӣ шинос шаванд, ки ин самт дар рушди иқтисоди кишвар нақши муҳим дорад. Я знаю, что многие таджикские зрители меня уже знают по моим видеороликам. Я рассказывала о жизни в Таджикистане. И я рада, что я оказалась сейчас на этом производстве, на этой фабрике, где делают махровые полотенца и халаты. И для меня это здорово, потому что я вижу, что здесь создано очень много рабочих мест. За 1,5 года эта компания добилась просто максимального количества клиентов не только с России, но еще и с другими соседними странами. И я рада, что настолько это масштабно и создает комфорт людям, поэтому огромное спасибо, что организовали нам здесь экскурсию. В Таджикистане очень контрастный и колоритный. У вас здесь очень ярко по ночам. Видно, что министерство старается создать больше яркости и настроения в вашей стране. Видно, что ваши жители стараются создать для нас больше праздников в душе, но мне бы вот именно хотелось для того, чтобы мы приложили какие-то совместные усилия, чтобы не только была яркая картинка, но и чтобы мы вместе развивали с вами туризм и делали страну лучше. айни ҳол қарор дорем дар ҳайати экспедитсияи саёҳат ба қалби Авросиё. Мо аз 4 давлат дидан намудем ва ҳозир бошад дар 5-ум давлат дар Тоҷикистон қарор дорем. Дар Тоҷикистон мо сараввал аз Хуҷанд дидан намудем, Шаҳристон, Истарафшан, ҳама ин зебогиҳоро вақте ки меҳмононе ки бо мо ҳастанд аз дигар давлатҳо, блогерҳо ҳастанд ки ҳам аз Русия, ҳам аз Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон бо ҳамроҳи мо омаданд ва имрӯз бошад ватани моро дида ҳама ин зебогиҳоро бо ҳамроҳи худ аксбардорӣ мекунанд, наворҳо мегиранд ва ҳама инро дар саҳифаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд дар саҳифаҳои худашон, ки обуначиҳояшон дар ин сурат ҳамон ҳамзабонони худашон ҳастанд. Масалан, аз Қирғизистон тамошо мекунанд, аз Қазоқистон тамошо мекунанд, аз дигар давлатҳо ҳама ин зебогиҳои табиати ватани моро тамошо карда, албатта ки дар дилашон илҳом пайдо мешавад, ки рӯзе ҳамчун сайёҳ, ҳамчун меҳмон ба ватани мо биёянд. Ба корхонаи Арвис омадем, ки дар ин ҷо либосҳои беҳад бо сифати баланд омода месозанд. Дар ҳақиқат ҳам сифаташ хуб аст ва нархҳояш ҳам дастрас аст, ки меҳмонон ин чизро дида мегӯянд, ки дар мағозаҳое ки мо дар давлатҳои худ бо ҳамин сифат либосҳоро мебинем, нархаш қариб 3-4 маротиба гаронтар аст ва дар Душанбе бошад мо аз ҳамин ҷо харид карда бо ҳамроҳи худ мебарем, чун ҳам сифаташ хуб аст, ҳам нархаш арзон. Аз ҳамин сабаб мо аз ин чизҳо шод мегардем вақте мебинем, ки меҳмонони хориҷа
дар ватани мо ҳам мебинанд сифати маҳсулотамон хуб аст, ҳам табиатамон зебо аст, ҳам меҳмондӯсториамон дар дараҷаи олӣ аст ва ҳамаи ҳаминро наворбардорӣ карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд. Мо аз ин чиз мефахрем. дар қисмати дигари барнома ҳайати экспедитсия дар тантанаи таҳвили парчами Интерведения 2025 иштирок намуд. Ин парчам ҳамчун рамзи дӯстӣ ва ҳамкорӣ байни кишварҳои иштирокдори озмуни байналмилалии мусиқии Интерведения 2025 ки 20 сентябри соли 2025 дар шаҳри Москва доир мешавад, хизмат мекунад. Эстафетаи парчам 7 июли соли 2025 дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон оғоз ёфта, 15 июли соли 2025 дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон идома ёфт. Таҳвили парчам дар шаҳри Душанбе дар остонаи форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ аҳамияти бузург дорад, ки имрӯз дар сатҳи баланд доир гардид. Ин маросим ба муаррифии фарҳанги тоҷик ва муҳити дӯстона миёни халқҳои минтақа такони ҷиддӣ мебахшад. бо ин роҳ экспедитсияи саёҳат ба қалби Авроосиё на танҳо имконият медиҳад, ки ҷаҳон бо зебоиҳои фарҳангӣ, таърихӣ ва саноатии Тоҷикистон шинос шавад, балки заминаи мустаҳками ҳамкориҳои иқтисодӣ ва фарҳангиро дар Осиёи марказӣ мегузорад. дар рӯзи 47-уми экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе аввалин форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ баргузор гардид, ки ҳамчун нуқтаи охирини экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё маҳсуб мешавад. Ин чорабинӣ, ки бо ташаббуси муштараки фонди Росконгресс, шӯрои тиҷоратии Россия ва Тоҷикистон дар назди Палатаи савдо ва саноати Федератсияи Россия, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилоти мустақили ғайритиҷоратии маркази байналмилалии ҳамгироии минтақавӣ ташкил шудааст. Беш аз 500 нафар иштирокдорро аз кишварҳои Осиёи марказӣ ва Россия ҷамъ овард. Дар ин чорабинӣ намояндагони мақомоти давлатии соҳибкорони пешбар, мутахассисони соҳаҳои илм, фарҳанг, васоити ахбори omma ва коршиносони байналмилалӣ ширкат варзиданд. Форум ҳамчун платформаи асосӣ барои муҳокимаи ояндаи рушди иқтисоди минтақа, пешбурди ҳамгироии иқтисодӣ, рушди технологияҳо ва ҳамкориҳои ҷавонон хизмат мекунад. ҳадафи асосии он табодули таҷриба ва таблиғ додани дастовардҳои экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё ба ташаббусҳои мушаххаси рушди устувор дар фазои Авроосиё мебошад. Ин лоиҳа, ки аз 6 июни соли 2025 бо маросими тантанавӣ дар шаҳри Москва оғоз ёфта буд, зиёда аз 100 нафар иштирокдоронро аз Федератсияи Россия, ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон муттаҳид сохт ва ба як майдони зиндаи ҳамбастагӣ байни минтақаҳо, созмонҳо, соҳибкорон, донишгоҳҳо ва ҷавонон табдил ёфт. чорабинии асосии рӯзро ҷаласаи пленарӣ бо мавзӯи ташкили фазои минтақавии эътимод, шарикӣ ва дӯстӣ ифтитоҳ бахшид. Форум преследует основную цель и задачу – это стимулирование экономического сотрудничества в регионе Центральной Азии. Вместе с экономическим сотрудничеством продвигаются цели и задачи по развитию делового, культурно-гуманитарного, медийного и научного сотрудничества. Это, собственно, вот 4 блока, которые в рамках нашей экспедиции «Путешествие в сердце Евразии» были по всему маршруту отработаны нашей командой оргкомитета. За 40, почти 50 дней проехали почти 11 тысяч километров, более 30 городов, 160 мероприятий делового, культурного, научного и медийного характера провели. Познакомились с тысячами новых людей, обменялись контактами, идеями, инициативами, сформировали новые планы, сформировали определенную повестку, которую мы услышали непосредственно с мест в регионах России, Казахстана, Кыргызстана, Узбекистана и Таджикистана. И большинство этих инициатив мы как раз в рамках Центральноазиатского международного экономического форума на этих сессиях озвучиваем и отрабатываем. Соответственно,
Караван дружбы, как мы его называем, состоит из более 100 человек, представителей ученого, журналистского, блогерского, предпринимательского сообщества. У нас тут и студенты, и аспиранты, и сотрудники научных институтов. У нас есть партнеров. Это Институт этнологии и антропологии Российской академии наук, Институт востоковедения, и Московский автодорожный институт, и Московский государственный институт культуры. Это вот мы все вот такой вместе с партнерами, бизнес-партнерами, все такой большой, дружной командой проехали этот путь, да, рассказали о себе, узнали много нового о тех, кто нас встречал. Да, мы смотрели друг другу в глаза, узнавали культуру, приглашали в гости. Сами тоже неоднократно были приглашены в гости. Поэтому наметилась очень большая карта для новых проектов. И сегодня прозвучала в том числе инициатива от представителя Республики Узбекистан о том, что хотелось бы видеть этот проект на регулярной основе в разных городах и государствах Центральной Азии. Вот, собственно, мы это и будем делать вместе с нашими партнерами. А так мы убедились, что Центральноазиатский регион – это регион доверия, дружбы, по-настоящему активный, яркий, с мощным таким предпринимательским пульсом, с хорошими перспективами, с большим желанием, это то, что мы услышали, с большим желанием узнавать, доверять, дружить и создавать. Да, поэтому я надеюсь, что такого рода инициативы будут и множиться, и масштабироваться. иштирокдорон масъалаҳои ҳамкории мушаххас дар соҳаҳои иқтисодиёти рақамӣ, логистика, шарикии саноатӣ, табодули таҳсилотӣ ва ҷавонон, инчунин индустрияҳои эҷодӣ ва фарҳангиро баррасӣ намуданд. Дар доираи форум якчанд чорабиниҳои канорӣ баргузор гардид. Яке аз онҳо маросими таҳвили адабиёти чопӣ бахшида ба мавзӯъҳои ҳарбӣ, ватандӯстӣ ва таърихӣ ба забони русӣ ба қисмҳои ҳарбӣ, қушунҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки аз ҷониби фонди Калибел Отечества ва раиси он Инесса Кузнецова пешкаш гардид, ки ин тадбир ба мустаҳкам намудани арзишҳои умумии таърихӣ ва фарҳангӣ миёни халқҳо мусоидат менамояд. ҳамзамон маросими имзои созишномаҳо бо ширкати Вайбрес баргузор шуд, ки ин қадами муҳим дар рушди тиҷорати электронӣ ва инфраструктураи логистикӣ дар минтақа маҳсуб мешавад. баъди имзои созишнома Татьяна Ким, асосгори Вайбрес ва раиси он, дар бораи нақши форум дар рушди иқтисоди минтақа суханронӣ кард. ӯ таъкид намуд, ки чорабинӣ барои густариши фаъолияти Вайбрес дар Тоҷикистон имконият фароҳам меорад, аз ҷумла кушодани марказҳои логистикӣ, ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ ва рушди платформаи тиҷорати электронӣ дар кишвар. Проект действительно стартовал очень хорошо. Ожидания, то, что мы ожидали от проекта, они превзойдены, эти результаты. И, в принципе, скорость развития, она выше, чем когда мы заходили в другие страны. То есть, все-таки это уже у нас не первая страна, да, опыт большой и очень хорошие партнеры. Мы активно работаем, то есть уже открыты сейчас 4 пункта выдачи, это точно цифру могу сказать, и до конца года еще планируем открыть порядка 40 пунктов. Мы смотрим на активность покупательскую, и вот сегодня на сессии говорили про то, что в Таджикистане есть проблемы с доступом к интернету, не везде, мы на эту тему тоже подумаем, возможно, как-то будем содействовать тому, чтобы было лучше проникновение, поскольку это касается не только расширения покупательской аудитории, но и доступ для наших будущих партнеров, предпринимателей из Таджикистана. аҳамияти баргузории ин форум дар он аст, ки он на танҳо натиҷаҳои экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиёро ҷамъбаст мекунад, балки барои рушди иқтисоди минтақаи Осиёи марказӣ заминаи мустаҳкам мегузорад. дар ҷараёни ҷаласаҳои пленарии форум мавзӯъҳои технологияҳо ва инфраструктураи оянда, ҳамкориҳои илмӣ ва робитаҳои нақлиётӣ, логистикӣ, соҳибкории рақамӣ, рушди устувор, тиҷорат, фарҳанг ва индустрияҳои эҷодӣ баррасӣ шуданд. инчунин баргузории ҷаласаи пленарии сайёҳӣ ва соҳаҳои эҷодӣ, кушодани роҳҳои дӯстӣ ва рамзи фарҳангии минтақа имконият дод то масъалаҳои
масъалаҳои калидии рушди соҳа матраҳ гардида наздики 20 ширкати сайёҳии ватанӣ фаъолона ширкат варзанд. ин тадбир ба муаррифии захираҳои сайёҳии кишвар аз қабили манзараҳои табиӣ, ёдгориҳои таърихӣ ва фарҳангӣ, инчунин рушду тарғиб ва табодули таҷриба дар соҳаи варзиши сайёҳӣ мусоидат менамояд. дар рафти ҷаласаи пленарӣ мазкур Михаил Брусиловский, намояндаи экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё, иброз дошт, ки ҷиҳати расидан ба натиҷаҳои боз ҳам баландтарини дӯстиву ҳамгироӣ ва рушди сайёҳии минтақа, ҳайати раисоти экспедитсия тасмим дорад то соли оянда низ бо тағйир додани хатсайр экспедитсияи нави байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё 2026-ро роҳандозӣ намояд. баргузории нахустин форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе намунаи возеҳи ҳамкории мутақобилан судманд байни кишварҳои минтақа мебошад. пеш аз ҳама мақсади асосии баргузор намудани форуми мазкур ин тақвият бахшидани ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаи савдо, саноат, кишоварзӣ, ҳамгироӣ, рақамикунонӣ, содагардонӣ, расмиёти савдо ва як қатор масъалаҳои муҳим, ки айни ҳол бисёр барои мо муҳим мебошад, мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. мақсади дигари баргузории чорабинии мазкур ин рушд додани муносибатҳои сайёҳӣ ва хатсайрҳо миёни кишварҳои минтақа мебошад. барои рушди муносибатҳои сайёҳӣ айни замон тамоми шароитҳо аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла парвозҳои мустақим, инфрасохтори зарурии сайёҳӣ муҳайё карда шудааст ва мо ҳамчун давлати қабулкунанда омода ҳастем, ки муносибатҳоро бо ин давлатҳо тақвият бахшида дар оянда шумораи зиёди сайёҳонро ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намуда, Тоҷикистонро ҳамчун як давлати биҳиштосо, ки дорои табиати бисёр дилхуш аст, ҷалб намоем. бояд гуфт, ки шарикони асосии тиҷоратии ҷумҳурии Тоҷикистон ин давлатҳои Осиёи марказӣ ва Федератсияи Россия ҳисоб меравад. дар доираи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мо омодагии худро ҷиҳати густариши ҳаҷми савдои дуҷониба, тақвияти муносибатҳои иқтисодӣ аз ҷумла сохта ба истифода додани паркҳои технологӣ, ҷалби субъектони нав дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ, кластерҳои алоҳидаи саноатӣ аҳамияти хоса дода истодаем ва боварӣ дорам, ки форуми имрӯза имкон медиҳад, ки соҳибкорон ва сармоягузорони ҳарду ҷониб дар сари мизҳо вохӯрӣ намуда вобаста ба лоиҳаҳои минбаъдаи худ дар соҳаҳои афзалиятноки иқтисоди миллӣ ҳамкорӣ намоянд. ин чорабинӣ на танҳо ба рушди иқтисодӣ ва фарҳангӣ тавассути табодули таҷриба мусоидат мекунад, балки ба ҷалби сармоягузорӣ ва эҷоди ҷойҳои нави корӣ дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла тиҷорати электронӣ ва сайёҳӣ замина мегузорад. ҳамчунин ин форум ба мустаҳкам намудани робитаҳо ва ҷалби ҷавонон ба раванди рушди иқтисодӣ мусоидат менамояд, ки ин барои ояндаи дурахшони минтақа аҳамияти бузург дорад. ба ин тартиб нахустин форуми байналмилалии иқтисодии Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе ба унвони як чорабинии таърихӣ сабт гардид, ки дастовардҳои минтақавиро ба наслҳои оянда ҳамчун мероси арзишманд боқӣ хоҳад гузошт. бинандагони азиз, инҷо мерасем ба поёни қисми охирини силсила барномаи хатсайри бо роҳи дӯстӣ ба қалби Авроосиё. пайгири барномаҳои дигари хатсайр аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.